салому дуруд ба ҳамаи шумо тамошобинони канали Шахтим. Кадоме бори аввал мебошад хушомадед гуфта тавсия медиҳем ки ба канал обуна шавед ва якумин шуда ҳар рӯз хабарҳои навтаринро дастрас намуда бошед аз канали Шахтим. афзоиши гирифторони COVID-19 дар Тоҷикистон дар кадом шаҳру вилоят чанд нафар аст? Вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, имрӯз шумораи шахсони гирифторӣ ба коронавируси COVID-19 дар кишвар 102 нафар зиёд шуда ба 230 кас расид. Тибқи иттилои вазорат то имрӯз 3 ҳолати фавти шаҳрвандон аз сирояти COVID-19 дар мамлакат ба қайд гирифта шуд. То соати 16:30 4 май дар мамлакат 230 ҳолати сироятёбии шаҳрвандон ба коронавируси нави COVID-19 аз ҷумла 110 ҳолат дар шаҳри Душанбе, 22 ҳолат дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, 7 ҳолат дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, 21 ҳолат дар вилояти Хатлон ва 70 ҳолат дар вилояти Суғд ошкор гардид. Ҳамзамон то имрӯз 3 ҳолати фавти шаҳрвандон аз сирояти коронавируси нави COVID-19 дар мамлакат ба қайд гирифта шуд, омадааст дар иттилоияи вазорат. Ба иттилои манбаъ, ба ҳолати 4 май дар муассисаҳои табобатии кишвар ҳамагӣ 3208 нафар зери назорати табибон қарор дошта, дар як шабонарӯзи охир 246 нафар пас аз гузаронидани ташхису муоина дар ҳолати қаноатбахш аз муассисаҳои табобатӣ ба хона ҷавоб дода шуданд. Тибқи маълумоти нави Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ, ҳамагӣ дар ҷаҳон 3,582,804 нафар ба коронавирус гирифтор шуданд, ки аз ин шумора 245,567 нафар вафот карда, 1,160,110 кас шифо ёфтанд ва 50,020 тан дар ҳолати вазнин қарор доранд. хуб дӯстон, ин буд кӯтоҳ маълумот дар имрӯза барнома. Ба ҳар яке шумо гуфтаниям, саломатии худро нигоҳ кунед ва наздикони худро. Дар хона ҳамроҳи оилаатон бимонед. Дастони худро бо собун бисёртар шӯед. Бе маска ва перчатка ба кӯчаҳо набароед. Салом алейкум дӯстон, бигзор коре ки мо ҳозир кардастем ибрат қабул шавад, барои ки ҳозир вақти хайп нест. Feels